Салом алейкум ба тамоми мардуми тоҷик. Хуш омаде ба канали Touch Crypto. Номи ман Рустам. Надеюсь, ҳама каса созен, тенҷен, сиҳатен, саломатен ва дар куҷое бошен набошен, ҳама вақт зинда бошен. Ба фикри бисёриятон уже аз номи канал фаҳмидем, ки канал дар бораи криптовалюта мешавад. Дар ин канал в основном маълумот дар бораи крипто ва анализи монетаҳо ва психологияи бозори криптовалюта, барое ки дар криптовалюта психологияи ай ҳама чизи муҳим аст. Не только ман фикр мекунам дар криптовалюта, и дар тамоми чиз муҳим аст психология. Дар любой бизнес, дар любой кор, дар любой чиз дар ҳамин ҳаёти мо психология, ман фикр мекунам ин ҷои аввал меистад. Ва одамое ки тамоман маълумот надоранд дар бораи криптовалюта, номедонанд ки мисол биткоин ҳаста, ҳамқали ягон монета ҳаст, барои вай одаморам мо обязательно дар ҳамин канал видео мепартовем, чӣ хел ай нол дар биржаҳо регистратсия кардан дар корай, чӣ хел правилно монетаро выбират кардан дар корай, чӣ хел инвеститсия кардан дар корай. Ҳамаша нуқта ба нуқта ҳаракат мекунем, ки шумо да фаҳмонем, чтобы шумо ай ҳамин видеои ма ягон польза гирен, плюс гирен, и самое главное, чтобы сум кор кунем. Барое ки бисёри ҳамин интернета медрои видеои ненужни бисёр аст, и мо в основном ҳамин вақти худмона дар интернет бесполезно мегузаронем, яъне ҳамин вақти қимати худмона месӯзонем, просто як видеои ненужни да. Барои ҳамин бародаро дар ҳамин ҷиҳат ҳамаи мо бояд ҷиддӣ бошем, ки вақти мо ин яке ай ҳама чизи қиматтарин аст. ҳаракат кардан дар коре, ки дар ҳар хел видеои ненужни, ҳар хел чизои ненужни да тратит накунем вақтмона. Мо бояд вақтмона дар як чизе тратит кунем, ки ҳавай чиз мода фоида биёра, ҳавай чиз мода пул биёра. Барое ки ҳама мехоҳад ки пул кор куна, ҳама мехоҳад ки допустим хонаи тенҷ дошта боша, мошини тенҷ дошта боша. Бароям бародаро ма ҳаракат мекунем, ки чизе ки дар ҳамин криптовалюта ёд гирифтагиам, дар ҳамин видеоам партом максимально шумо да информатсияи хуб расонам, чтобы ҳамаи мо аб душе нормально сум кор кунем дар ҳамин криптовалюта. Ва ин чиз реалне аст, барое ки ман худам дар ҳамин чиз кор кардам, сумаи калон намондум, ай 500 евро сар кардам ва ҳозир дани момент портфели ма ай 100 та зиёд аст. Видеои баъдан да ман метавонам ки мисол ҳамаи сделкаҳома нишонтон диҳам, мисол портфелма нишонтон диҳам, чтобы шумо фаҳмем ки дар ҳамин бозори криптовалюта реально мешава сум кор кардан. Барое ки бисёриҳо ман медонам ки ҳамин чизда бовар надорам, но даже попробоватам кардагӣ нестам. Ман намефаҳмам одамоеро лично, ки допустим як кора накардагиам, но мегӯянд ки ин намешава. ин хато аст ба фикри ман. Барои ҳамин бародаро подписатсия кунед дар канали Touch Crypto. мо насиб сар мекунем видеоро партофтана, сар мекунем бародарои худмонда, мардуми худмонда криптовалютаро правилно донистӣ, и чтобы мардуми мо ай ҳамин чиз только плюс гирад. Салом алейкум.